Салом дӯстони азиз, бозам хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Ман бародаро видеои имрӯза дар бораи куркоӣ ки ина ҳозир хина кашидестай дар моҳи ноябр охиронош ва аввалои декабри 2022 дар шаҳри Россия. Бародаро хина кашидестай, ман ҳозир шумода баъди инами я рекламе майдак дорам, баъди ҳамин шумода куркоӣ нишон медиҳам ки нархошон чандие ва шумо метавонед ки чанд сӯми бихаред шаъайҷош. Пеш аз видеоро тамошо кардан ба шумо тавсия метем ки шумо медонед ки ма каналои YouTube мефурӯшам. Рақамҳои мо ина WhatsApp имо занг мезанед, каналои аз 300 подписчика то 80000 подписчикаро дорем дар савдо. Метавонем бигирен бизнес букушоем ба YouTube. Масалан ҳунариқтон нишон медиҳем, популяр нишен. Метавонем ки ҳам хеле чизоро ба тариқи ҳами шабакаи сомонаи YouTube пешбарӣ кунед. Канала чикор мекунед? Ини рақамҳода занг мезанед, мо шумода логин парол метем, канала оформ мекунем, защита хати канал ай шумо мешава ва суми канала метен тамом. Ва канал ҳамеша ай шумо меша постоянно дахтон оформитай, бе иҷозати шумо ҳеҷ кадр омадан метавонад. Дар бораи кроссовкиҳо гап задамтон видеои ояндада. Имрӯз дар бораи куркоҳо гап мезанем. Видеоро якта лайк монед, фикротон баъди тамошо карданаш бинависед. Меравем дар бораи куркоҳо гап мезанем. Ана дӯстони азизи ма бошед, ина нигоҳ кунед куркора, курка. И зимистона нестай. Кам таракту накай, инами ҳозир пушакай, ина бародаро нархи амира 2 блак ҳисоб кунед дар ҷош. Яъне 1950 сум бугӣ мешава дар ҷош. Ана бародаро ина фирмаро хайхтон медонед ки известни фирмае. Ина бародаро инами модель зимистона, чиста зимистона, як футболка хати мепӯшиш, дам мегирӣ. Ина бибинеш ай пеш, ина ай дура ай пеш ай нигоҳ кунед, фирма Adidas. Нархиш дар иҷа 3200 сум. Значит дар ҷош 1500 мехариша. Наки 1 2 3 4 дар дурунаш 5 тай 5 одам шавен, биравен ятаи бигирен, наки размеротон туғри бигира. Ина бо ҳастай дига намудуш, фирмаш дига хел ишоли нархша намасонден, наки ҳами хел ҳами нархай биге мешава. Ана бо ҳастай ай қимато, ина нигошнен ай дурчтарияй, наки ғавса чиста зимистона, ина 7300. И чиста барои зимистона. Инеш между хеле сезони ҳозир мепӯшӣ, наки зимистона хунакай, наки 5000 қимати бачата. Иш нафори карочи. Ина зимистона, чиста зимистона. 6500. Ина фирмаи Колумбия 4950. Фирмаи Колумбия, фирмаи хуба. Ани модели дарозай нигоҳ кунед, барои одамои қад-баланд. Нархиш 5500. Хай бо чи инҷа? Хай ишхилоб ки ина ҳама инами курка дорем дар фурӯш, тамошошон кунед. Ина. Наки ҳаминора шумо агар ки бирен айҷош бигирен, 5 кас шавен, 5 дона дар дурунаш. Ҳаминора шумо арзон мегирен. Нархошона ду блак. Масалан ҳеҷ вақтида инами 6500, ҳеҷ вақтида 5000 дор наметан ку. Ан ту давҷа мери дар 3000 куркаи пеш мегири. Гӯё ки куркаи 6500 хариди. Ина бо айдури ҳамашон. Каса бибинен шо чӣ хел куркоя. видеои мо маъқул шуда бошад, якта лайк монед, дар канал обуна шавед, бо ояндада видео дар бораи ягон либоси дига мекунам, тамошо кунед.